Инак, мухлисони азиз, мо давом медиҳем. Меҳмони навбатии мо намояндаи жанри стендапи шаҳри Хуҷанд, Алишерҷон Шамсиев. Як кафкӯбии пурмавҷи шумо. Ҳамада қалай, ассалому алайкум, Далер ако, раҳмат, ки барноматон ба даъват кардид, ако. Алишерҷон, нағзми ту? Зӯр, раҳмат, ако. Хуш омадӣ, Алишерҷон. Туям албатта саросима навена. Ҳа, имрӯз соли нав ку. Прическа от соли нави ку. Ҳа, ямихин 27 сол. Имрӯза ким вай парикмахерат қасд кард метуве? Не, падар модар қасд кардига. Не, умуман мӯи ту ҷингала мебошад, а? Да, таваллуд шудагӣ мемихе. Чӣ хеле ки мехонӣ дар Мемихе четош мемихе шуд бурундагига. Чӣ хеле ки дар суруди вай ҷинга ҷингаламӯ ҷингаламӯ. Духтарча гуфтагӣ. Алишерҷон, чӣ навигирӣ пас аз он интервюе, ки ту омада будӣ? Интервю мо беҳтарин буд бисёр. Чӣ навгониҳо, навгириҳо дар ҳаёти ту шуда истодаанд? Навгониҳо, хай, якта барномаи нав ташкил кардем, барномаи кӯдакона гӯем ҳам мешавад, хай, ҷавоноям унҷо иштирок мекунаду наподобие Ералаш боем. Ҳаҷвӣ барномаи. Барномаи кӯдаконаи ҳаҷвӣ гӯем ҳам мешавад. Вай барои танҳо кӯдакон ё калонсолоям дида метавонад? Калонсолоям дида метавонад, албатта. Ҳамчун Ералаш? Ҳамчун Ералаш оилавӣ тамошо мекунад. Мақсади асосии ин барнома тарбияи кӯдакон ба равияи, чӣ хел гӯем, нағз, хулиган нашавад, кӯчагардак нашавад. Ҳамчун тарбиявӣ мебошад? Ҳамчун тарбия. Номи барнома? Зирак. Зирак. Зирак шоу, зирак, шустрый. Шустрый. Чақон. Беҳтарин. Ҳозир бо ҳамон лоиҳа машғул ҳастед? Да, ҳозир. Кай вай ба телевизион меравад ё интернет? Ҳамин рӯз 31-ум, соати 5:30 уже рафтагӣ вай. Ие, аллакай вай кардим де. Уже саддим де. Соат да ягила гузаштааст, афсӯс. Хай, албатта, такроран мо дида метавонем пагоҳ? Такроран пагоҳ саҳар дида мешавад, лекин барномаи шумо хоҳитон мондан. Овардагӣ, албатта, дар охири интервюи бо ту, бо ҳам суҳбати бо ту, мо албатта як порчаи ҳамон барномаи Зиракро мемонем. Инак, умуман, Алишерҷон, ту ҳолам дар роҳи ҳаҷв ҳастӣ. Умуман, чӣ бо стендап шудост дар Хуҷанд? Дар Хуҷанд стендап нашудост. Нашудост? Нашудост. Хай, сабаби асосияш ин он ки мо ҳозир ҷамъ карда наметавонем мухлисонро, лекин умуман стендап ҳамчун жанр давом додост кори худро дар Хуҷанд? Ҳа, ошба равидиабор бачаҳо расо стендап. Шудост? Шудост, шудост, мешад. Камтар одам вай шавад, ҳозир адат кунем ҳаме ҳозира шароит ба. Умуман, дар нақша ҳаст консертҳои стендап? Албатта, албатта. Сольный консерт ҳамчун нихудат ё якчанд бо дигар ва стендаперо, дӯстонам баромад кунам? Ҳар душон. Агар сольный мемонам, гӯям, сольный мемонам, агар бо бачаҳои ҷалб катоним, ҳамин жанрро ба анча беҳтар мешавад. Умуман, агар ҳозир ягон мухлисе, ки тамошо карда истодааст, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Душанбе, умуман аз шаҳру ноҳияҳои умуман Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ким муроҷиат карда метавонад, агар мехоҳад, ки дар жанри стендап, мисол, дар канали Азия ё ин ки дар барномаи хуҷандский стендап баромад кардан хоҳад, ба ким муроҷиат кунад? Ману муроҷиат кардан гирад, ҳозир дигар одам нест ӯи ман, ба Ҳабибҷон ин корро намекунад. Умуман, ба Алишерҷон Шамсиев обуна шавед ба инстаграмаш ва метавонедтон ба директ нависан, ҷавоб медиҳанд, албатта. Инак, умуман, Алишер, як савол медиҳам ҳамчун саволи касбӣ: ҳозира замон ба ҳаҷви тоҷик чӣ нарасида истодааст, ба фикри ту? Ба фикри ман, ин ёрдам, ин фаҳмиш, как бы понимание. Одамо фаҳмад шуд, ки мо ҳаҷв кадосем. Баъзе одамо ҳолиян, мо ҳаҷв мекунем, хато мефаҳманд, мегӯянд, ин моя танқид кадост, ин чӯе, ин хе қилиқ кадост, чӯе инҳо ихе гап задост. Но смысл и тагаша, как бы, чӣ гӯям, маънои. Маънои асосиш, ки ин ҳаҷв, моли кас намефаҳмад то ҳоле. Хафа мешавад, хафа. Ҳамин хафагие гирон пахтод буд баданаш, зӯр мешавад. Яъне ту, яъне ҳаҷв кунӣ, агар хафа нашаванд, ҳамчун ҳаҷв ба ин чиз нигоҳ кунанд. Ман, мисол, дар бораи маршрутка чиҳо гап мезанам, маршрутку мешинам, 1 сомон 30 дирам не, 2 сомон 60 дирам дид мегӯяд. Чува чува, хай, хандабозӣ мекуниму, но хандабозӣ ҳам ту рӯйнокӣ мекунану адул адил мефаҳми, феъл кардагӣ, хафа шудагӣ, рӯтон ба пеши одамо гап мезанану нағз, но қаҳришон мебиёду халос, ҳолиям ҳамин чиз байни мо буравад буд, ҳаҷв анча пеш меравад. Албатта, мухлисони азиз, мухлисони стендапе ки Алишерҷон, Ҳабибҷон, Абдуҳамид, ҳама бачаҳое ки аз лоҳаи «Территория юмора» баромад мекунанд ва дигар стендаперон, умуман ҳамон ҳаҷвоне ки дар театр студии Хандинкамон мешавад, дар Камеди шоу, Таҷик шоу, умуман аз ҳамин ҳаҷвҳо танҳо ханда кунед, хафа нашавед, ҳаракат кунед, ҳамчун ҳаҷв бинед, барои он ки ягон ҳаҷви мо ё ин ки бачаҳо ҳаҷве ки мекунанд, барои хафакунии ҳар яки шумо намебошад. Умуман, Алишер, ҳаҷвнигори ҳозира, ҳамин рӯза ҳаҷвнигор дар кӯча бо чӣ хел воқеаҳо вомехӯрад? Чӣ хел одамо ба ту ягон гап мезананд ё чи? Дар кӯча ҳаҷвнигор ба ҳазур гашта метавонад? Не, ҳаҷвнигор ба ҳазур гашта наметавонад. Ман мисоли худаме мебиёрам. Шахсе ки мана мешиносад, якум гапаш ҳамахе. Ҳамон гапҳои худа. Гапҳои худаме обратно худама мегӯяд, ки ҳамахе, ҳамахе. Хай, самое главное, мешиносам, салому алейк мекунам. Ман ҳоли Ҷамил Тахирович ба сахвай, чунки як хела одам мехоҳам, миллион ки во мехӯранд ҳама ҷове. Ин чиз ҳамин. Хай, мо ин чиза хандаки худамо қабул мекунем, ягон намуд хафагиш нест. Хай, мешиносанд, омда салому алейк мекунанд, манам мешиносам, баъзеҳошон шинос мекунанд, хеши ман фалон, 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 фалон. Агар тагаша гирим, Хуҷанд, қариб вилояти Суғд гӯем, қариб ҳама якдиги хеш, тагаша сахт кофта ревимде. Ҳа, умуман, ҳа, тамоми дунёям гирим агар. Дар кӯча ҳаҷвнигор ба ҳазур гашта наметавонад, ягон шӯхӣ киди ё вомехӯрад, ё ягон кас, мисол. Албатта, вақте ки мегардиду, ҳамун рӯза шароититон камтар, настроение тонро вайрон кардагӣ, ягон ғашатон омдаги, ягон чиз, ягон кас бинад, мегӯяд: «Яко, шумо дига хелу чӯ ихе гаштид». Дар экран, дар телевизион. Дига хандака мегардиду, яко, чӯ шумо ҳаёт ба ихе зиқ. Хай, одам ҳар хел: баъз вақт хурсанд, баъз вақт ғамгин, баъз вақт кораш буд намешавад, баъз вақт кораш буд мешавад. Ин чиза фаҳмидан накор. Мо ҳама ҷо хандака намегардем де. Мисол, инҷо даромдим, дута питса дид, неко. Умуман, дар хона шӯхӣ мекунӣ бисёр ё? Ҳа, шӯхӣ мекунам. Дадом ки шӯхӣ намунам, холос. Чунки ва ё дига лоҳия. Не, ҳолам кредит номемунам де. Не, шӯхӣ мекунем, но меёрашай, ҳамашана меёрашай. Гап нест. Алишерҷон, ранги дӯстдоштаи ту кадом? Сиёҳ. Сиёҳ. Аз ҳама чизи хандовартарини ранги сиёҳ доштаро ман ба наумбар кун, кане, ба фикри ту, ягон чизе ки рангаш сиёҳ бошаду хандовар бошад. Мошини Запорожи сиёҳ. Запорож. Сели. Худаш. Сиёҳ. Да, Запорож ҳозира замонба худаш хандовар. Хандовар. Сиёш ин сиёҳ. Ганда хандовар. Барфи сиёҳ. Алишерҷон, ту худат стендап тамошо мекунӣ, албатта. Метавонӣ барои мухлисон, барои ман гӯӣ, ки кадом се стендапере ки ба ту писанд омаданд ва ту онҳоро тамошо мекунӣ, ман ба номбар кун. Солашки мегӯям, Мистер Бин, стендапи Мистер Бин. Агар надонитон, ябо беинтон анча беҳтар. Дар бораи маълим шуда медарон залба, зритель он мешинанд, талабаҳои худашон бо ин кара ҷезан, гумчу ҷимшитӣ, хел чизо. Ҳамон одам анча хандондагӣ буданд. Баъд ҳозира ҳоша гирим агар, он дафъа гуфтагӣ будам, бо ҳамон Ширбаков. Ширбаков маъқул. Ширбаков маъқул, чунки стилаш анча ма маъқул, гап мезанад. Нурланам маъқул, но Нурлан Тоҷикистони мо тӯр намебиёд шуткои одам, чунки сахт пошлый и сали грубый, грубый шутко. Ҳама ӯрусҳо бинад, механдаду, тоҷикои мо бинад, ғизона қибда мезанад. Лекин худат ҳамуна тамошо мекунӣ. Да, худам аку юмора барои ханда, барои ханда, албатта. Сахт глубоко намедонам гапи вай одам бе, но ҳамтушма ханда ва нағз. Умуман, дар бораи барномаи «Зирак» гап гуфтем. Барномаи «Зирак» ягон кастинг дорад, ки агар ягон хурдсолон бошад, агар барои иштироки дар барнома метавонанд иштирок кардан, ё фақат хешои худата мегирем? Не, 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 хешои худам нестиян. Ҳозир барои хешбозӣ нишонаш именно хешои худама нагирифтам, хотя ҷамъам ганда умалият кардост. Ман гуфтам, якумашма намеритон, ин қоид, қонуни ман. Або ман бегонаҳо ки съёмка мекунам, баъд а кастинг гузаритон. Вақте ки спонсор мебиду, пул пайдо мешавад. Сони меби бепулаш зе меби омад. Беҳтарин, не. А якум то даҳума, хеле ки мо медонем, каникули зимистона, отдыхи зимистони бачаеко. Мо ин барномаи «Зирак» кӯдакона то мактаббачаҳо фақат иштирок мекунанд. Барои ҳамон а якум то даҳума ҳозир план киштосем, кадом рӯзаш бе кастинга гузаронем. Вақте ҳам рӯзаш маълум шавад, ҳама ҷо эълон мекунем, кастинг мекунем, албатта, чунки Хуҷанданда ман худам медонистагим, бисёр бачаҳои ёше ки талант доранд, атаи дил талант доранд. Ҳамту падар модар гуфтагишон, не, ина таланташа, ина гирифтону 500 сомон, не, эхе не, талант ҳаққони ҳай. Мо наоборот ба одамо пула ёфта метем, ки кор кунаду ту шавқ пайдо кунад. Фаҳмо, фаҳмо. Алишерҷон, раҳматҳои калон барои имрӯз омадагит. Як таҳнияти ту барои мухлисони азизи мо. Таҳнияти ман ҳамин аст, ки ҳама вақт якҷоя боштон, аҳл бошем, хизмати падар модара кунем, аввал дараҷа корро зада, пула ёфта, хурсанд шуда гардем. Ташаккур, Алишерҷон. Як бозӣ мегузаронем мо ҳозир. Пеш аз ту Баҳромҷон ва Абдуҳамид омада буданд. Гирака рафтиги. Ҳа, нева худаш ман мумкин ғалтидагист ё калша задагифтагист ягон ҷо. Инак, як рубрикаи навбатии мо, Алишерҷон, номаш «Ҳозирҷавоб». Тайёр ҳастем? Ҳозирҷавоб. Бозӣ мекунем. Инак, Алишерҷон, рубрикаи «Ҳозирҷавоб». Ман ба Алишерҷон савол медиҳам, Алишерҷон дар давоми 4 сония бояд ҷавоб диҳад, ҷавоби пурра то тонистанаша. Инак, албатта, инҷо мана шумо вақт мебинедон, кани мебинем, чӣ хел Алишерҷон ҳозир ҷавоб мебошад. Тайёрми, Алишерҷон? Инак, бо чор калима соли 2020-ро тасвир кун. 2020 будааст. Бо чор намуд саломат кун. Салому алейкум, салому алейкум, родной. Чор актёрони филми «Операция И»-ро номбар кун. Буққача, харобча, сали лохча, сони айнакча. Чор давлатро номбар кун, ки бо ҳарфи А сар шавад. Австралия, Америка, Антарктида, намедонам дигараша. Андиҷон. Андиҷон. Инак, чор рифмаи калимаи сабзавотро номбар кун. Сабзавот. Вот вот такой ман китобба сахт бақувват надорам. Чор ҳайвоне, ки ранги зард дорад, номбар кун. Кучки тасдагӣ, гурби тасдагӣ, кучки гурбаи ғизондозагӣ. Ва зард мешавад. Зард мешавад. Чор одами тайёра, чор одами бойтаринро номбар кун. Ҷамил Тахирович, писачшон, неваришон, сони биякта бадозбай. Чор намуд хӯроки аз ҳама равғандорро номбар кун. Рӯғани зад. Чор намуд кади раҳкирои дароз кун. Амина дароз кунед, мейна дароз кунед, мей тангаш ғалтидоз, ман хешатон. Инак, чор суруди гурӯҳи Иқболро номбар кун. Марҷуна, пиёда пиёда мерам, аз боло омадӣ, боло боло боло. Ин пасиша неизданный. Ин спурдагӣ фарзони Хуршед. Чор овози чор паррандаро номбар кун. Охиринаш ин зен. Зоғу акас мешинӣ. Ташаккур, Алишерҷон. Писанд омад бозӣ? Албатта, давом медиҳем. Ман рафта келинги нафас боз. Хуш омадӣ, дӯсти азизам. Ҳамчун эълон намудем дар аввали интервюи ман ту, як порча аз барномаи нави «Зирак», ҳоле ҳеҷ ким надидааст. Алайкум, дӯстони азиз. Пахши мустақими мо аз микроноҳияи 32-юм аст. Имрӯз мо бо корманди минтақавии Шамсиев Алишер корҳои бехатарӣ бар зидди кафонидани маводҳои солинавӣ мегузаронем. Ман суханро ба корманди минтақавии Шамсиев Алишер медиҳам. Ҳам ба шумо мегуфтаги, ман, бачаҳо, як соат эси фаҳмондосиям, ки ҳамин пақпақ, русиш бигирим, хлопушка, ин зиёнашай. Зиёнаш якум дараҷа кисаи падару модар ба зиёнашай, фаҳмдостона. Пул ба мехарам, пули меҳнатка кор кардагӣ ба, фаҳмдостона, мана. Мо хурсандӣ мекардаги сол навбе. Ҳамаша ӯйка буромданитон дака. Шумо хон, досто, шумо хонитон. Ҳамун ба барои хурсандии шумо мо ина дида буромдем, ка Немаҷон даргиро пахпаха. Осон, бепул, зӯр. Лекин лекин гуфтамонам, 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 рӯзи якшанбе намекунӣ. Салюте чӣ кафонӣ? Салют ме? Ҳа. Салют ме, рости гап, сали туруки калонтар дако. Алишер, албатта, туям имрӯз салют сар метемӣ? Агар тунуки калон ёвам. Инак, дар меҳмонии мо Алишерҷон Шамсиев, ҳамеша ҳозирҷавоб ва хушдил. Хушомадед, дӯстам. Раҳмати калон ҳаматон. Зинда бошнон, нури дида тоҷиса. Ҳама ва қалай. Имрӯз дар бораи камтар ҳодисаое, ки ҳаёти мо шуда гузашт, гавза мебироем. Якта чиза аҳамият додам: мӯли салонои женский анча банкротча шудосиян. Чӯа гуфтаги, оза маска гуфтаги, тиз бурондагӣ чӯа, ина бентонде, ботекс, мотекс, шмотексо айку рӯҳоя тема мекунанд духтаро. Ман ҳамту шудагӣ, фақат чишма тема косиян, қоша тема косиян, поин ҳамту истодааст. Меран салон ба, қош мазанид, чишма мазанид, тамом. Кишояга метаси сали пали мардаковиам маска сали зиёнаш кадос. Основной одамое, ки сигарет мекашад, нос мекашад, худаш мефаҳмад ва пушта гаштагиҳо. Мӯли одамо мегӯяд, ки занако это слабый пол, мегӯяд де, занак это слабый пол. Ман ин гапатон ки розӣ не. Агар ман ба бовар накунтон, панҷшанбе равитон, якта пеши сепчиве ягон гапи нито гуфтам, монтон, ҳамахи хеста гав мезанам, ами вада вада та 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 та, як наму ҷарас мекунам. Дирӯз якти якдиргишон ки ҷанг косиам, ман бо даронда одами хондагӣ бо холаҷон, ахи накунтон, инҷа ҷои ҷамъияти акун гуфта сар мекунам. Гӯям, як наму дува як буромдам против ман, вағара вағар. Ҳа, хуб, гуфтам, мебахштон. Агар панҷшанбе дидагӣ боштон, панҷшанбеинде сета подземкаша, сета подземкаша. Ҳозир чорум подземкаи сохтагӣ. Ба хиёлам, самый длинный подземка шуд, ҳама подземкаи дарозтарин Осиёи Миёнаве, фаҳмдостоми. Мо зева якумҷо, подземка якумҷо. Агар акун ина бентонде, агар подземкаи смыслаш баравем, ин ҳамахе ҷо, ки аболо гузашта намешавад мошин сахмӯл, одамо аттаги замин гузашта надако, ки назанад, намурад, мисол де. Ини мо эхе не, подземка батарея дакор шавад мефурод, чихоли телефон дакор шавад мефурод, фаҳмдостон, симкарта дакор шавад мефурод. Агар аҳамият додагӣ боштон, занако ганда хитрый де, ганда хитрый. Ина бентон, шабба нарӯва худашон придумать кардагӣ, чунки ноштии када шуштан, дастархона ғундоштан, нонуштоӣ шуштан, ҳама ҷои хушрӯ кардан, рӯфтан ба хуш наомдагӣ. Шаба рӯфтан мумкин не, дадош, мумкин не шаба. Ҳа, хуб, занакҷон, шаба рӯфтан мумкин набошад. Ман 800 сома пылесос харида омдагӣ, пылесос кун гуфт. Пылесоса овозаш баланд, ҳамсояҳое чо мекунид вай када? Ө, кадом ҳамсоя? Мо сайхунанда чокосту нест ҳамсоя. Рости гап, даври мо хутарак будиги монда, сали ҳаётамон дига буд, чунки якта одам тува нафорат, ваям тува нафорат, ҷабиё, давай да дум дам дам да дам дам дам, баъд аз вай салом алейк, ҳадамо брат шуд, гап адо. Ҳозир як кас нафорат, худаш умуман нафордан ҳозир қимат шудагӣ. Ҳамин нафорат қимат, вай аллакай ҳақорат мекунед, қимат. Дурин дилтон ҳақорат ки мебиравид де, ҳозир уже намешад ин темаое кадако ҳозире замонаве. Рости гап, дирӯз якта ошином телефон кард, шуду кушид. Дуюм бор телефон карда: «Ака, ин сел дилам зад, ино пула мегираду». Гӯш кун, брат, ту 35 сом вай телефон аз бозор хирдӣ, Тисел тут при чём? Телефони дуруст хар, мисол де. Ман бо ин рафта алиф ҳарма кам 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 гӯва, ёту воқеъ, ага ҷо пул биёй. Ким аҳамият дод? Канатная дорога худди айку тори ҷумшои бо исодааст, ай тарафи дайра, ин тарафи дайра. Аптеку даромдам, камтар ишкам дар косагӣ буд. Ҳамту даром, сета духтари хушрӯй истодааст. Ин окошканда ваҳо, ин окошка холӣ. Ҳар се духтари вай хушрӯй истоданд. Ман даромда якун шарм медорам, ки пеши вай духтарои хушрӯй ман ба дору якта ишкам пид, ишкамам дар кадоз гуфтам, ба ва ӯяш мезанад, ку ин чок зеваи хешудагӣ гуфта. Шарм доштаму даромдаму чо кадана намедонам, унти рафтаму мебахшид гуфтам, давлен чен кунекитон ҳайми гуфтам. Ҳа, ҳай гуфт. Я бо тит гуфтам. Доду ина чӣ кор мефаҳмод ака гум, ме ина дастома мепӯшид гуфтам, ту пӯшонду ва иша гӯшашма монду, ме ина минҷу метиқонид гуфт. Ҳа, ҳаминами ака, якта лабира метид гуфтам. Гӯшашба рафт, худаш ма нафаҳмид. Хе, ҳозир ман якта гап мегӯям, агар аҳамият додагӣ бошам, ҳозир намедонам чӯ ҳамин чиз монда шуд, намедонам. Як мале телевизор мемонад, клип бурафтост, клип бурафтост, клипи ашӯла. Уф уф уф, нормальный ашӯлаҳои зӯр хондост. Як оила ки хеста усул мунам гӯид, миёнаш ба як бура дудуф дуф дудуф дудуф дуф дудуф мешаду кино мебуравад. Алаким амоши мефурод, алакима ачи мунад, алзе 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 мешад, бо алчо мекунад, бо даше ла ла лай ла лай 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 ла ла лай. Эхе не де, ман акун усул мекунам, гӯям, унҷа дудуф дуф дудуф. Ҳама ваҳо сали ашӯлотона дузу кунтон. Неча бурдам бартам. Қайнош мегӯяд, ки пуле гирон бид, гӯяд, ки диси буваҷон диси мегӯяд. Авқот кунед, гӯяд, диси буваҷон диси, чой дам кунед, гӯяд, диси буваҷон диси. Як мале бувам зе гуфта мондам. Якта чой кавути баланд дам кунед гуфтам бувам. Келин унту киваи дида, диси буваҷон диси гуфта тарафи бувама нигоҳ кард. Ман чӣ як тарафша кушодагӣ гӯшки шитиям де, кун резки хестам мумкин не хе момента. Хор рафтан дакор беҳтар. Лучше шемехе хор рафтан дакор. Хуш шудан дакор не ин корро. Як мале диси буваҷон диси гуфт келин. Бувам дисиш бод зе келин. Ҷо гуфт, мана мана буваҷон реклама Душанбе Сити заказ мекунед, ҳозир мебиёяд гуфта ханда кунам. Бувамам даврои мо диге хе буд. Даврои монда диси писи гап набуд. Даврои монда ТЖ буд. ТЖ келинҷон гуфтам. Келин ҳайрон шуда, ТЖш зе буваҷон, Тоҷикистон мега, хе карти нав кушода шуд мегӯяд. Не келинҷон, таги ҷох, таги ҷох. Ҳамун ба хизмати падар модаре кунтон, зинда боштон, ман бо шумо, шумо бо ман, ба пеш. Раҳмат.